салому алейкум дӯстони канали мо. барои пешравии мо дар ҳамин видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. имрӯз тасмим гирифтем ки хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкашатон намоем. спонсори видеои имрӯзаи мо корти Тинькофф банк мебошад ки барои мизоҷон беҳтарин шароитҳоро муҳайё кардааст. ҳангоми фармоиши корти Тинькофф кормандони банк ба наздатон кортро ройгон оварда медиҳанд ва шумо метавонед ба Тоҷикистон бе комиссия маблағ равон кунед ва инчунин ҳангоми харид бо корти Тинькофф Black аз мағозаҳо аз 1 то 7% маблағи шумо ба кортатон бармегардад. ссилка дар зери комментария ҳаст. даромада фармоиш диҳед. Фаридун Одилов тариқи сомонаи аслии эсея дар Инстаграм ба ҳама мухлисони ММА муроҷиат карда даъват намуд ки 19 ҳамин моҳ пресс-конференсияи мусобиқаи эсея 168 баргузор мегардад ва омада дастгирӣ намоянд ва саволҳои худро диҳанд. ёдрас мешавем ки 24 декабр варзишгари мо Фаридун Одилов дар вазни нимвазнӣ бо Михаил Махнаткин баромад карда ғолиби ин муҳориба барои даври ниҳоии гран-при рохат хоҳад гирифт ки мо ба Фаридун муваффақиятро орзу мекунем. Шараф Давлатмуродов ва Лоиқ Раҷабов дар толори варзишии Килклиф FC дар Флорида якҷоя машқ карда истодаанд. пас аз эълони харидани Беллатор аз ҷониби соҳиби PFL, Шараф Давлатмуродов ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рафт ва ҳамроҳ бо дигар варзишгарон аз ҷумла Лоиқ Раҷабов дар толори варзишии Ҳенри Хуфт ба тамрин шурӯъ кард. маълум нест ки ҷанговорони мо дар ояндаи наздик муҳориба мекунанд ё не. Давлатманд Чӯпонов ба лигаи эсея муроҷиат кард ки омода аст ва интизори ҳариф ва санаи муҳориба аст. бояд гуфт ки охирон муҳорибаи худро ӯ моҳи август бар зидди варзишгари брезилиягӣ Глеб Хабубилин дар мусобиқаи эсея 161 гузаронида мутаассифона мағлуб шуда буд. дар карьераи касбии худ Чӯпонов 10 ғолибият ва 5 бох дорад. акнун ӯ бо як нерӯи хуб ва омодагии ҷиддӣ ба атагон бармегардад. мо бошем аз ӯ қуллаҳои боз ҳам баландтарро интизор хоҳем шуд. ин буд хабарҳои имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА. дӯстон то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бошед.